дар доираи конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 хатсайрҳои махсуси шиносоӣ ташкил гардидааст ва инак меҳмонон аз кишварҳои гуногуни олам ба ноҳияи Варзоб ташриф оварда аз табиати зебо ва манзараҳои беназири ин диёр дида намуданд. Мусаллам аст ки табиати зебои Тоҷикистон барои ҳар он нафаре ки вориди Тоҷикистон мешавад ва вориди кӯҳсори Тоҷикистон мешавад писанд меояд. дар баробари боздиди меҳмонон аз шаҳри Душанбе, нерӯгоҳҳои барқии обии Роғун ва Норак, минтақаи зебоманзараи Варзоб, қалъаи тарихии Ҳисор, инчунин гурӯҳе аз иштирокдорони конфронси байналмилалии раванди оби Душанбе 2026 ба истироҳатгоҳи кӯҳию лижаронии Сафеддара сафар намуданд. ин сафарҳо барои меҳмонон имконият фароҳам оварданд то Тоҷикистонро на танҳо ҳамчун кишвари ташаббускор дар масъалаҳои марбут ба обу иқлим, балки ҳамчун макони дорои табиати нотакрор ва иқтидорҳои нодири табиӣ аз наздик шиносанд. меҳмонон аз имконатҳои васеъи сайёҳии минтақа, табиати дилфиреби кӯҳистон, ҳавои тоза ва муҳити орому ҷаззоби ин мавзеъ дида намуда таассуроти хотирмон бардоштанд. манзараҳои афсонавии кӯҳсор ва шароити муосири фароғатӣ ба иштирокчиён эҳсоси наздикӣ ба табиат ва фарҳанги меҳмоннавозии тоҷиконро ҳадия кард. Сафеддара яке аз марказҳои ҷолиби сайёҳии Тоҷикистон аст. ин минтақа бо инфрасохтори муосир, имкониятҳои варзишиву фароғатӣ ва табиати нодири худ таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб кардааст. барои иштирокдорони конфронси сатҳи байналмилалӣ ин сафар имкони хубе буд, то бо зебогиҳои Тоҷикистон, иқтидори бузурги сайёҳӣ ва муҳити экологии кишвар аз наздик ошно гарданд. ҳамзамон меҳмонон бо иқтидори бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон, иншооти муҳими обӣ ва имкониятҳои рушди энергияи сабз шинос шуданд. зимни боздидҳо таҷрибаи Тоҷикистон дар самти идоракунии устувории захираҳои обӣ, ҳифзи муҳити зист ва татбиқи ташаббусҳои байналмилалии экологӣ ба таври васеъ муаррифӣ гардид. иштирокдорони конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 инчунин бо инфрасохтори муосири обию энергетикии имкониятҳои табииву сайёҳӣ ва ёдгориҳои таърихиву фарҳангии пойтахт шаҳри Душанбе шинос шуданд. барномаи шиносоӣ ба таври возеҳ нақши Тоҷикистонро ҳамчун яке аз кишварҳои пешсафи минтақа дар пешбурди дипломатияи байналмилалии об, ҳадафи рушди устувор ва ташаббусҳои ҷаҳонии экологӣ инъикос намуд.